салом дӯстони азиз, мардуми ғариб, эълон барои шумо аз банисаи Мадати Акбар, бародари азизи мо Бахтиёрҷон дар Москва аст. Айни замон нафароне ки аз стунмӯра, аз грижа, ай дигар бемориҳое ки ҳозир ман номбарон дар инҷа мегирам, азият мекашем. Айни замон вақт дорем ки Бахтиёрҷон доктори калон дар ҳамон Москва. Ина телеграмшон, телеграм каналшон медонед, ин рақамо телеграм дорам. Бидроин адресоро мега рост пешиш барен, албатта ки шумода кӯмак мекунад. Ина нафароне ки беморанд, Бахтиёрҷон дар хизмати мо шумо. Ина бибинед, марҳамат кунед, занг бизанед, ё телеграмношда бинависен, даравай адресоро шумода равон мекунад. Шумо метавонед ки ба ҳазур табобат кунед. Ина Бахтиёрҷон дар хизмати мо шумо айни замон дар Москва ҳастанд. марҳамат кунед, занг бизанед. як хушхабарро мехоҳам ба тамоми он нафароне ки дар шаҳри Москва ҳастанд бирасонам. Нафароне ки аз бемориҳои стунмӯра, астрахандроз, грижа, протрузия, скрилёз азият мекашиданд, акнун ин мушкилии шуморо доктор Бахтиёр яъне Кастаправ ҳал мекунад. ҳамаи шумо доктор Бахтиёрро мешиносед. чанд сол буд дар шаҳри Москва ба беморон кӯмак мекард. дӯстони азиз, якчанд муддати охир ба шаҳри Душанбе омада буданду дар беморхонаи Мадади Акбар кору фаъолият карда ҳаррӯза беморонро қабул мекарданд. вале имрӯз ба хотири ҳар яки шумо дӯстони азиз ба шаҳри Москва рафтанд ва муддати кӯтоҳ меистанд ва зуд бармегарданд ба шаҳри Душанбе. касоне ки аз чунин бемориҳо азият мекашанд, марҳамат, суроғаашон, рақами ватсапашон нависед.